оё медонед аз ҳама бали баландтаринро дар ҷумҳурии Тоҷикистон аз рӯи кластери 4 кадом марказ ба даст овардааст? маркази омӯзишие ки орзуи довталабонро ба воқеият табдил медиҳад. маркази омӯзишии фьюча ягона марказе ки тавонист 100% довталабони кластери 4-ашро ба факултети ҳуқуқшиносии Донишгоҳи миллии Тоҷикистон пурра ва ройгон дохил намояд. дар тӯли 7 соли фаъолияти самарабахш маркази омӯзишии фьюча ба баландтарин дастовардҳо дар саросари ҷумҳурӣ ноил гашт. ифтихори марказ шогирди болаёқат Мирзомаҳмадиев Аҳлиддин ки бо гирифтани 495 балл соҳиби баландтарин нишондиҳанда дар ҷумҳурии Тоҷикистон гардид. ин натиҷаи таърихи тавонист маркази омӯзишии фьючаро ба ҷои аввал дар ҷумҳурӣ барорад. аммо дастовардҳои мо танҳо ба кластери 4 маҳдуд намешаванд. аз рӯи кластери 5 тиббӣ низ натиҷаи фьючаро дар сатҳи олӣ қарор доштанд. ҳамаи довталабон бо муваффақият ба донишгоҳҳои олӣ дохил шуданд. дар маркази омӯзишии фьюча довталабон дар ду самти асосӣ омода карда мешаванд. кластери 4 ҳуқуқшиносӣ, кластери 5 тиббӣ. волидайни азиз, агар шумо мехоҳед фарзандонатон на танҳо дохил шаванд, балки ба натиҷаҳои беҳтарин дар ҷумҳурӣ бирасанд, пас интихоб як аст. маркази омӯзишии боэътимод, серталаб ва муваффақ фьюча, суроғаи мо, ноҳияи Сино, 1 Советский, маҳалли Чортут, даромадгоҳи масҷиди Хол Машраб, ноҳияи Исмоили Сомонӣ, бозори Меҳргон, назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 11. телефонҳо барои тамос 555 52 43 08 108 03 0008 901 00 70 01.